бекори мақсад мардум камай хати шумо чақчақ мекунем. Ягон кас хабар дора мақсад дар тарафҳои мо тамоман билет нест. Медонем дар кадом шаҳрҳо билет ҳаст ё нест? Ягон хабар боша марҳамат нависен ёки гап занем. Ана ягон хабар ҳаст нест? Тарафи мо да Екатеринбург тамоман нест. Тамоман неста билет тарафи Тоҷикистон. ҳар рӯз занг мезананд, намедонам барои чӣ занг мезананд, билет мепурсанд. Абсолютно дар вес Россия карантина дар ягон ҷо билет намефурӯшанд. Тоҷикистон ёки Тоҷикистон ба иҷа билет нест. Лекин ҳар рӯз занг мезананд, мепурсанд. Таганский кор мекунад бозор? Не, Таганский ряд бозори ана калон кор намекунад. Фақат фрукти овуши, риба ҳамин бозориш кор мекунад. Ана таги мозда, фрукти овуши, нон, гӯштфурӯшо, продукта ҳамаш кор мекунад. Баъд ҳамаи салонҳо маҳкам буд. ҳозир связной кор мекунад, пул рӯи канаш деса мега. ҳозир як кас омад. Ана салон связи мо ҳам кор мекунад. Кадом да зарядчак дар кор боша марҳамат. Нима bo'ldi? Yo'qmi ichida? Shingir shingir azravi yo'q-ku? Shingir nima? Qurcha bo'lib turadi-ku. Agar buni kerak, agar qo'yasiz ishlaydi, buni kerak yo'q bo'lsa qaychi qilasiz. Qaychi qilishga qilasiz. Shundaylik, 3 so'm bering. 4 so'm bering. 3 tane bering. Bitta общий 350 so'm, sizga shunaqa besplatno beraman-ku. Men beraman-ku, men 3 so'm beraman. Bo'lmaydi. Mashallah. 350 so'm kam bo'lmaydi, qizlar. 500 so'mga. 500 so'mga mayda yog'mi? O'sha rovna 3 so'mdan olsam shu bo'lsa. Oxir menda bo'lsa agar beraman. Yo'q-da, shunaqa ijozat bermaydi bizdan. Naushnik kerak yo'qmi? 150 so'mda. Naushnik kerakmi? Biz o'zimizga sotgan yo'q turibdi. Chi guf mana familiyanik. Elinize niye? Vazgeç. Göreceğiz. Dostur seyirleriniz var. Şikelersiz. Yanak gelinler. Ana barabarım aziz. Ku gap zani. Bilet iftesam ku taraf teritoriya moda neste. Ana bu original ya sapanje sundan neste. Original neste duplikat asa duplikat. Salom alaykum. Номеро табити ака қатид як суҳбат кунем. Ин ҳамин номерои мо 984 Салом алейкум ва алейкум ассалом. Кайс фара тафтед. Хеле шидаст исфара рафтагин. Як мушид қариб. Кайро кушода мешава. Иншалло насиб кушода шава бо хабартон мекунем. Оз номаълум ай кай кушода мешава. Наушникои ҳастад панҷосма. Наушникои хубана. Не оригинал нестан. Оригинал айё 1800 сом 700 сом. Арзонш 500 сом. Ина яъне ки хуб мехонанд 150 сом. Қумсанги. Салом алейкум. Ҳамақа адресото пурсидам Қумсанги теҷе ки намедонам ҳамақа пурсидам як бародар дар Қумсанги надодан адресоша. Агар не мерафтин иншалло. Салом алейкум бародар. Ва алейкум ассалом. Алейкум ассалом. Алейкум ассалом. Созем бародаро ҳама каса хубе. Точкара кушодам Али. Али роҳатӣ точкара кушодам. Як дастгирӣ кунем бародар. Қуръони Карим бидурем дар каналаш бародаро обуна шавед. Салом мо ҳуй мешаҳро Тоҷикистон роем. Иншалло насиб номаълум хай худо хоҳад шояд ки ҳуй шава. Шояд ки ҳуй шава. Хай худо худаш медонад. Созем шукронаи худо. Салом моҳи майда. Салом брат неки раҳмат дар раёни нояи Рашт дидем. Саломат бош Хушниддинҷон. Зинда бош бародарҷон. Мо ҳам Тоҷикистон ҳар вақте ки бирем як бор ғар мерем. Нону намакшона хӯрдагӣ иншалло ки
با حرمت احترامشون در جای هم پس یعنی غار میریم ناحیه رشت یکی از ناحیه بهترین تاجیکستان است. چیکار بار مشغولیم برادر جان؟ سودو همین مغازین داریم در اینجا سودو کردیم از نشون تو میتونم این این مغازین ما مغازین سامبوی توی یکترینبورگ اکسسوار کدام در زراتیک در کور مرحمت کابل زراتیک همش هست دیگه خوز بلیت تاجیکستان هست نه карантинда тамоман билет нест зинда бош салом ҳоҷӣ ҳисозем инҷо шукронаи худо разрешение додан барои кушодан разрешение додантон барои кушодан моро разрешение наметиҳанд мо фақат чира нигаҳ мекунем қонуна кай биромад приказ биромад ки иҷозата самбои тв екатеринбургда иҷозата магазинишда бироем савдо кунем ба он хотир мо пешки мо намебироем неки моро официально иҷозат даги нест мо официально қонун биромаст ки ана марҳамат касе ки ҳамхеле аксессуар мефурӯшад кабел мефурӯшад мақсад ҳамтои магазино иҷозата разрешение додагианд чойхонаҳои исфара расосуз дидед чойхонаҳои исфара расозур диден рафтам успед накардам рости гап чойхонаашда ягон ҷошам дарани бозор дурумам ай ҳавасма ки чанд сол шуда ман самсаи алафӣ нахӯрдам дарони бозори исфара даромадам фақат самсаи алафӣ хӯрдам фаҳмо бародарҷон дастгирӣ кунед канали моро саломат бошем қуръони карим карнавал кушода шуд карнавал кушодагия детский мир қати аптекаво бургинг макдональдсш ва ашан кор кардестай аямо рӯзи аввалай кор кардестай хе бародаро билет кай меша ака иншоалло насиб бародарҷон рустам шава хабартон мекунем бо мо ҳам дар ҳаминҷо шидагием ки як билет шава як гап хабари нав шава ки мо ба шумо бирасонем ҳозирашда номаълум бираҷон ҳозирашда номаълумай мо дар вообще тами екатеринбургда неста барам қама наистам ки хай ягон кас ҳастай дар ягон территория билет ҳастай мақсад ягон гап хабар ҳастай ба ҳамин хотир мақсад ман ҳамун эфирда наистам ки мо дар билет неста шумода чӣ гап хабарай ҳоҷи норо бугӯ як тавсия мекард хуб мешад чӣ тавсия кунам оиди чӣ оиди чӣ тавсия кунам кадом милора бугум беҳтарин видеоҳо дорем обуна шавем бародаро ина қуръони карим мегӯяд беҳтарин видеоҳо дорем саломат бош бародаро ман ҳаме ака салом алейкум роҳҳо кай ҳуй мешаванд иншоалло насиб боша худо хоҳад баъди сиюм маълум мешавад ки раҳо ҳуй мешаванд ё намешаванд роҳбалада ман фаҳмидам роҳбалад чӣ тавсия кунанд оиди чӣ ҳоҷӣ имсол ҳаҷи фарзӣ чӣ мешавад ягон хабар ҳаст иншоалло ки хабар ҳаста бародарҷон касе ки раҳкия метавонад ки ба акай тоҷдин ҳамсӯҳбат шава иншоалло ки хуб аст ҳама тенҷ аст мерем иншоалло дар фарзӣ бо худмам ҳамуҷа қатитонам иншоалло ният ҳаст кадоме ки марҳамат раҳкӣ боша ҳой бига мо ҳозир оиди аксессуара мақсад билет дай шах кисем қад бародаро ки дар ягон ҷо ҳаста билет сартарошхона кор накиса не як сартарошхона кор накардеса фарход садиқов бародарҷон ман дар чиём таганский ряд дар шаҳри екатеринбургум дар таганский ряд дар ҳамҷа магазинча дорем дар магазинча магазини самбоя шитем савдо дорем онҷаем шумо дар ҷоем шумо чиёл дорем бародарҷон чӣ гап хабаре дар тарафҳои шумо шумо оиди билет ягон гап хабар ҳастай ки ҳуй мешава намешава кай мешава чӣ гап мешава 25 майда билет тоҷикистон 25 майда оле ку апрел бигзара буд шава баъд насиб ба мая шояд ки шава гражданин россия ман дар ступино ҳастам ака саломат бош бародарҷон гражданин россияи фарух двойной гражданство дорам
بیرون به مسکو برای میشه برو چه خیلی میفورد برمادم که براجون فقط یک نیم متر دور باش یک نیم دو متر از دیگر رو دور باش به مسکو باشه دورترک باش با خوبترک مقصد نخریده پرابلم میکنی نه یک کسی دیگه ده یک نیم متر باید دور باشه برای که ما همینجا درج مسکو داریم ای کلینتو یک نیم متر دور میستیم بعد قدشون گپ میزنیم سودو میکنیم اگه کس اگر اگه چه خریدنی بیا یک نیم متر نه بلیت تماما نفروخته استیم نه ایمو وقتی که کرونا ویروس مشوره گفت کریم جون اگه خدا خواهد انشالله بعد همه سیام معلوم میشه کی هوی میشه چی میشه انشالله بعد سیام مقصد معلوم میشه بلیت نفروخته سیم همون وقتی که نه همون کرونا ویروس برآمده پول محکمش کردیم ما پسلیدیم بلیت ما یا تا خوجام بود سپردیم یا تا دیگه ما خودم اکریستون با اینجا ما سلامت باش اومدم دیگه ای همون چیم بلیت نفروختم کدام بلیت فروخ وزورت کرد من یگام تا وزورت نکم یگام بلیت نفروختم مسکو یک جو خریم مسکو اینترنت بزنید میبره دونش 50 سوم 70 سوم 100 سوم فرای مسکو ما دیگه شهر رو نمیدونم در یکترینبورگ قد ایران میگردند میگن که پاکوپایش مسکو گفته بابا پیش تمیان میپرسند 500 روبل دونش میگم میخری هرکی سوز شد باید پراموی افیر کن گب نیست بردار جون بچه انشالله البته سوز شما خبرتون میکنیم این دوزی مگزینمون که شده شد مثال سودا دایم کور دایم افیر کم برادرها بدونن که ما همین جاییم بیاین کسی در اکسسوار در کبرشا سلام خدا بخش جون بنظیر فیروزاده جواب دهید چرا جواب دهم برادر جون کو یگون چی بنویس یگون چقدر درست نیست باشه شاید ندیدم اگر در خانه در وقتی کرانتین برای بچه‌های غریب زیق نشوند در خانه هایشون یک کانال پخت و پس شدیم با نام королевские блюда от сухаров сафар رو سلامت باش در اومده دستگیری کنین و заказ کنین سلامت باش دستافکه هم دارید نه سوروب سفر دستافکه هم داره екатеринбург ها اینجا екатеринбурg سلام علیکم سلام ماد باشین حاجی با تاکسی میشود شما در نزدیک سلام علیکم سلامت باشید حاجی با تاکسی میشود شما در نزدیک چی میشود با تاکسی بخیر چی را گفتی نفهمیدم انا سوروب سفر در کانالش در دروین کدامی که در خونه پختپاز ناز میبینن و فکرم که یک رنگ ما پختپاز نمیکنن پختپاز ناز میبینن بدرای تماشا کنن پختپازایی که من میکنم با فکرم که بغیر من خودم یگم کس نمیکنم سلام بلیت دارم 3 اپریل نصیب باشه یکم مای کلوب باید شام چخیل میشه انشالله خوب میشه برادر جان فیروزاده انشالله خوب میشه فقط صبر کن همش معلوم میشه برادر جان ما دعاگوی اون هستیم که برادر جان خودت سوک سلامت برسی همون روز ساعتش بیا معلوم میشه برادر جان پیشکی هیچ که هیچ گفته نمیتونم همون یکم سوالی ما دادم که بلیت بفروشم گفت هیچ که ضبط کردگی نیست بلیت فروشه بفروش گفته شاید که هر روز بود تغییر بیاد برای هم از ضبطش کنم سر در محکم کنم که مقصد مردم سرگردون نکنیم کدامی که بعد همین گپ فهمیده با بلیت فروختگی گشتگی هم بسیار آدم با خرجون چیزی گفتی با دالی چیکار نفهمیدم گپ تا سوال تا پرا ندادی اینم که برادرها یگم وای چی نیست شل همش بخیره خداوند برکتون دیه برای دل و قوت سلامت باش برادر جان سلامت باش خدا نگهبانتون باشه اگه برادر جان این دنیا همیه این دنیا رو اگر پیش بگردیم انا همین سال یک برادر زنگ زد گفت که اکا ما رو میگم بلیت در یوتیوب دیدم میگم دو بلیت انا چی تناس پر پاتنت تناس پر چی خیلی میشه گفتم نمیدین نبره بسپر برادر جان که بلیت میسوزه یک روز بگذره میسوزه پاتنت بلیت چشم شده بلیت توزی نیست برادر جان سال رازی خوف نیست وزی بلیت تماما نیست
ба билет тамоман нестай, ана ягон сумам нестай, поли маҳкам кардагиан фурӯхта мешаванд. Немихе бародаро, ҳа иншоалло ки ба хайр меша ҳамаш. Фақат ҳами ҳаракат кардан дар кор, тамом сабр кардан дар кор, баъд ҳаракат. Ана дар ҳамин ҳолат мақсад бисёр наворҳо тамошо мекунӣ, фақат мегӯяд ки ба такси рафта намешавад бародарҷон, ба ягон чӣ рафта намешавад. Сабр кӣ тоқат кӣ бест бародарҷон. аз сапартро сар таъин и билет қимат мефурӯшанд. И аз сапартора сар таъин и билет қимат мефурӯшанд. Нафаҳмидам бародарҷон, Машрабов гапта нафаҳмидам. Саломат бошед. Тоҷикистон тоқат кардан дар кор ҳама дар дасти Аллоҳ аст. Бале бародарҷон. ҳоҷи ага Пекин кор мекунад? Не, тамоман кор намекунад. Рапорто салом алейкум, сози хуби тарафҳои Таганский автобус гаштеса? Ина автобус гаштеса, ина бародарҷон, ина автобусо надидӣ? Автобусо гаштеса, автобусо кор кардесанд, автобусо кор ка гаштесанд, бе ташвиша. Ана мо ҳам кор кардесем. Ина марҳамат, касе дар кори аксессуар, наушник, зарядяк, пойрбанк, ремонт телефон, чизи дар кори марҳамат биёед. Кадоми дар Таганский, кадоми дар шаҳри Екатеринбург аст. Ака билетима гуфтагӣ соати 12 равн мепара аэропорт кор мекунад. Иншоалло насиб. Ака билетима гуфтагӣ соати 12 равна мепара аэропорт. Иншоалло насиб, худо хоҳад. Ана гӯшт фурӯшо ҳастанд охи? Бале, гӯштфурӯшо ҳастанд. Билет ман видеокам пахштам ку граница маҳкама бародар пурсидесанд ки такси қатъихона рафта мешавад? Не, намешавад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба такси намешавад, фақат КамАЗ, як КамАЗ фақат бор мебарад, тамом. ҳамура иҷозат додагия ҳаста неста намедонам. ҳамон бародар худаш гарант додиста ки КамАЗ меравад. Ака мегӯяд мақсад мо ина бор кардесем, бор гирифтесем, қабул кардесем, иншоалло мерем. Раҳмат брат, саломат бош бародарҷон. Курс чанд чида рубл сомонӣ? Курс чанд чида? Намедонам, ба худо қасам нашуд ки курс бугу пул рӯӣ мекунӣ хонатон? Ана пулам рӯӣ магар дарак надорам ки чия. Дар карантин ки пул рӯӣ мекунад? Курс намедонам, ба худо қасам намедонам чанда. Ням хеле эша ями граница маҳкам шидам. Ман як Тоҷикистон рафтам, бод ҳавои тоза гирифтам омадам. Мегӯям агар 1 май иҷозат мешавад, ба парвоз билет қимат мешавад. Курс 135 ба фикрам ҳамин рӯз. Саломат бош. Аэропорт кор мекунам? Мебахшӣ ғамра додесан, илтимос ҷавоб дед. Саломат бош. Аэропорт кор мекунад. Аэропорт проблема нест. Аэропорт кор мекунад. Шаб ба ягон ҳоҷи бобо яке аз ягон бародар дар ҳамин рӯз шаб рӯз ба ягон мушкили иқтисодӣ, бехӯрок, пӯшок, бепул. Бародарҷон чува удалитиш кардӣ? Курси асасида. Бародарҷон зинда бош. Ҳеҷ гап не. Ҳамин намекардиам удалитиш намекард мешид. Намекардиам меистод суд мешид. Салом алейкум ака Париз сози ман Бахтиёр духтур. Саломатиё хуба акаҷон? Саломат бош бародарҷон. Сози худат саломатиё хуба? Дар карантин чӣ ҳол дорӣ? саломатиёт хубе бародарҷон? Бахтиёр хеле ашид қатқидат гап назадем. Гуфтем як бор мешинем, иншоалло ҳам суҳбат мешинем, чақчақ мекунем. Ина бародаро касе ки дар шаҳри Екатеринбург варикоз падар модаротона ё барои одамои пажлилои бисёртар мешавад, ё нафароне ки рост местанд бисёр. Ҳисоби як хелеш ҳамин кнопкаро ноҷоз мекунем. Зинда бош. Зинда бош. Мо кор дарем. Саломат бош бародарҷон. ҳамин одамое ки баъзеш мақсад парикмахр кор мекунанд ё ки кондуктор бисёртар чух местанд ё ки охрана пошонда варикоз мешавад. Варикоз ҳамин рагои по мебурояд ку, рагои по, рагои даст мебурояд, блуқ мешавад, раго маҳкам мешаванд ку. Ҳамин бародармон Бахтиёр немиҷана Бахтиёр духтура тоҷика дар шаҳри Екатеринбург кор мекунад. Иншоалло ки бо як мерем навор бардор мекунем ва нишон медиҳем. Здравствуйте.
Для iPhone 4 есть у вас чехол? Чехол для iPhone 4 нет. Нет, вообще-то. Ага, все хорошо, до свидания. ҳамин бародармон лазер не мақсад воиситаи лазер гуфти хидм ремонт мекунам, тавобатон мекунам. Марҳамат кадоми даркоршайна номрои акара бигирен. Иншолло ки бо беҳтаринай мардак тоҷикай дар хизмати мардуми худ монад иншолло. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳоҷӣ ҷои сарпаскиниҳо кор мекунад? Не, намекунав. Не, намекунам. Ва фикрам ки ман чӣ доштам? Мошинаи сарпаскинӣ доштам. тамом шуда агар дар кор боша бо меорам 1050 сум badam 1200 1250 сум хеле нархаш сарпаскинако ҷои сарпаскинако кор накардеса бародаро ҳамин ҷои кор кна иншолло ки пага неста ягон духтури гармарид не дандон аста варикоз ҳамин акай бахтиёра пурсен шояд ки бидона. Саломат бош, ягон хизмат шуд, марҳамат. Акай бахтиёр ба илтимос ҳамо номрота навис бародарҷон, ҳамин бародар духтури чӣ кофтеста? Ҳанами гаймарид. Яке шумо бо медонед ягон каса, акай сам бой мо қати зану кӯдак дар Таганскиам бе корам ёрдам мекунӣ. Бале, ман инаи бародармон куҷо шид? Королевский блюда от Суҳроб Сафаров ҳастаку. Анам бародармон гуфт ки агар кадоме ки мақсад имконият шароитиш суст боша мекунем. Мо чӣ ёрдам кунем браҷон? Гадза сухан ка айдасмон омадагира мекунем, наомадагира хати факраш ба худо. Гап занем чӣ бане қати зана кӯдактон бошем марҳамат сухан кунем. Айдасимо наомад, айдасимо наомад бо ҳастам бародарои бонанг номусе ки ёрдам кунам. Ту сухан ка тамом браҷон. Нем хибратҳо кадоми хай шароит надора иҷа ҷои айби шарм вайш неста. ҳаёт ҳамия яка 30 рӯзи карантинам хелия бародарҷон. Зинда бош, чӣ гап не ягон картошка пиёз гап нест акай бедил ҷон гап нест. Инам номрои ма занза иншолло ҳастан иҷа картошка фурӯшо пиёз фурӯшо ҳамаш ҳастан. баън Таганскира да биё ба пеши хидмат баромад инами бачаро шиносат мекунам иншолло ки бачаҳои хубам. Агар шумо омӯзгор кор мекунед мо видеои шуморо дидем дар як барномаи телевизионӣ ҳастанд. Зинда бошед. Бале мо омӯзгор кор мекардем. Ман қариб 5 сол ёки 7 сол дар Тоҷикистон муаллими забони англисӣ будам. Бале. Ассалому алейкум. Ки права дора мошин ҳаста такси кор мемонамаш иншолло. Зинда бош. Пут Аллаха таҷик. Ина марҳамат касе права дора ина мошин кор мемонаш. Охи акаҷон пул надорам. Барои пул дар кор неста. Пул чӣ дар кора? бародарҷон пул дар кор неста. Гуфтанӣ будам ки барои ғарибачаҳо нав омадагиян барои гӯшнаву бепӯшок бепрописка намонанд муроҷиат кунанд ва чени дастрас аз барои худо мекунам. Ина марҳамат бидроен дар канали ҳамин бародар Суҳроб Сафаров обуна шавен, номероша бигирен бедил. Ина акаҷона бугу иншолло ки тор пор мепаза меёрад пиёз картошка ҳамаи чӣ ёрдам мекунад то сари либоста. Маладес раҳмат акаҷон худованд баракат диҳад ки рушод зинда бош. худо нигабонтон бошад. Паспорт нест стол фмс статсион кор мекунад дар вақти карантин. Бале кор мекунад бе ташвиш. гап нест шена. Зинда бош бародарҷон. Кадом рейс мепара? Ҳамаи рейс мепара баъди карантин насиб бошад. Чӣ ҳол дорем ку хай бародаро гап занем. Инам як бародар пайдо шид ки кадоме ки имконият надора, шароит надора, ёрдамаш мекунад. Як бародар пайдо шид ки мақсад оилавӣ зиндагӣ мекунад, шароитиш камтар систарака, мақсад пул надора, пиёз картошка дар кор шидай, ана муроҷиат када. Иҷа ҷои ягон айби шарм вайш неста. ҳамин марде боша ки рӯи рост гап зана. Иншолло ки ана худованд бо баракатша метия бо пугавай соҳиби як пулу молу чиз меша бо як камбағал дигара дастгирӣ мекунад иншолло. ай хавникира безор шидам ака. Ай ховкнира ҳамин хидмам ҳамин ранги хидат бидам браҷон нав корда буромадам. Нав корда буромам неки хайка шукунаи худо чикор мекунӣ? Ана неки ҳамин беҳтарин кор
نمی карантин буде бовар ки ай хоб кунга земша хоб накне ҳарчи тамошо кунед ҳарчи мақсад интернет ҳаст ку яч нимчи нав ба нав тамошо кунед моро мефора хоб кунед ина шаҳбозам мефора моро мефора хоб кунед бовар ки духтурора бугу ба худо қасам якта дар хонамон як духтурай ҳам ели меомад соатҳои 10-11 меомад надоелета работа мекард чикор мекард экран Николаевский, Ленинский, шанс, Арабский, рабочий 55. Номерои телефон там менависти хуб мешед бародарҷон. Видео а YouTube чӣ хел сохранид кунам ё скачат кунам. Аввал программаи YouTube мате ай Google скачатш мекунед YouTube мате. Ба русия ҳам бинависӣ мешавад. YouTube мате. Бинавис меброяд ба через он метавонед скачат кунед. Ана хел. Ягон играи телефон намонда бозӣ накарда. Не нафаҳмиди бародарҷон. Игра бозӣ накун. Игра вақте бозӣ мекунӣ бо чашмат хаста мешавад. Тамошо ки гуфтум ки ягон барнома ягон чизои беҳтарин наст. Остров ман хона будам остров тамошо мекардам бисёр вақт. Остров Сбёрд намеки американ сайт дар остров мебарад онро мепартояд гишнаву ташна чӣ хел зиндагӣ мекунанд. Вохи тамошо ки баъд ана гишнагиро фуромӯш мекунӣ инҷора. Дар Тоҷикистон коронавирус набудай туғрия ҳамин иншоалло и ҳақиқате бародарҷон и ягон ҷои ба ҷои аками дигар давлатҳо наметавонанд раи Тоҷикистон ба ҷо кунанд метавонанд лекин нестай ҳама ҳайрон шудагия ки барои чӣ ҳама иҷоди асаи Тоҷикистон нестай барои ки Тоҷикистон шукронаи худо барвақттар границаро маҳкам кард кадом китайсо ки рафтан намонданшон обратно биярд кадомиро ки овардан сразу мақсад карантинда маҳкам кам чӣ хел карантин баран карантина маҳкам кунад ба ҷо кам мешавад ба ҷо кам намешавад дар ҳақиқат рост мегӯянд нестай худо аҳ набошад гап нест барои маслиҳатҳо зинда бош Фарҳод бародарҷон ана хая ки мо камкам чахшах мекунем гап мезанем бо ягонта дар мақсад хафа мисол бо гапҳои мо хафа нашем бо бигем бисёр гап мезанад ё ки дигар мо хеле одат кардагием ассалому алайкум ва алайкум ассалом бародар канал май зинда бош Кулоб ТВ канал бошад зинда бош 100%. ма соли 2000 дурӯғ нагум оз мегум то на кадом сол ма кор мекардам не бародарҷон мо да неста ҳеҷ ҷо да нест сурат гирем саломат шернак хузи саломат хуба тоир зинда бош тоирҷон сози тенҷи саломатиё хуба барое ки мо худованд дорем медонем ки мо шароит надорем зинда бош бародарҷон Фирӯззода худо нигаҳбон бошад дар Тоҷикистон ҳастай дар Тоҷикистон ҳастед бародар не ман ҳозир дар Тоҷикистон нестам дар Екатеринбургам билет кай мешава ака иншоалло насиб баъдаи карантин маълум мешавад тоирҷон сози тенҷи хона рафта будам гуфтанад бачота дидам не ки ҳеҷ шона бурдам карантина гуфта ҳеҷ шона бурдам як ман онҷа гуфт гапо нафаҳмидам гудак санг тихада онҷа буде барам қамар рафтам як хабар гирифтам шукронаи Аллоҳ зинда бош бародарҷон ҳоҷи чӣ хел скачат кунем видео Шаҳбоз предложение YouTube мате саломат бошед халқи тоҷик худо нигаҳбонтон бошад ҳеҷ гап нест ҳеҷ гап нест хай иншоалло оли бо рӯзи соатш мешавад мерем мебаремаш худо хоҳад ман папутӣ рафтам ҳамта ба як дуромон хабар гирифтам ки зан гудак ҳамҷа буда ассалому алайкум бародар ва алайкум ассалом скачат кардам саломат бош скачат кардам предложение қатӣ поделиться мекунӣ YouTube медори тамошо мекунӣ поделиться мекунӣ дар ҳамун YouTube мате ана бауҷа мебурад хеле аз стрелкаи савзак мебурад стрелкаи савзак ҳамеҷи таом туғрӣ мешавад тоирҷон созен дигар саломатиё хуба ҳама ништияка бахшиш як хонатонам рафтам вақт набуд камтар вақт буд як марҳамат пурсидам ки рафтам қақати ҳамун падар шиштум гап задам баъд омадам ва алайкум ассалом созяка шукронаи худо гап за гӯш кестам барои телефон қимат арзон средний нормальный телефони чи якажон А5 350 сум яки конкретни зарядка шнури холӣ шнур дорем 100 сум коротки дорем 150 сум дуростар дорем бо дорем 200 300 сум чанд сум шад тем
Shu gap misam naqsh yaptımsa برای ماشین نگی برای خونه نگی برای درست کلتا سرید نرمالش کرده چی ها؟ خود برای تو میتونی بیایی جان پورا مارا نه بابا جان نه ندارم ممکن است конкретно چیه؟ صد فویز اکا چیز اومد چیز داد اومد شو چیز خوبه این برای خود 250 سوم برای دیگرو 200 250 سوم برای اومد یکی چیز خوبه корда савдо када шитем билет нест ози билет махкам аям телефон када кор мета канали ма собим ба телефон ҳул кардам 100 фоиза фар надора канала ба чизи ҳул карди главни пешаш бари ҳамаш 100 мешава иншаллоҳ базари телефон ми 8 про شانسیم هست ما تلفن نداشتیم تلفن خیلی نداشتیم فقط کنارش نمی‌فروشیم کنارش تلفن ها هستن ولی 150 شد 150 شام داریم بابا 150 شام داریم ریفل شام داریم بابا نمره تاتی بعد زنگ بده این هم نمره ما نه سال 80 65 تا 5 کلی ساختته چیه؟ شاید سانت دانایی خود دم میگیری میتونه چرا شاید خودم نمیگیره خام قیمت چیه؟ بیزنام مایلی گاب نیست بیزنام هم داریم راجع آنلاین نداری؟ پیرمود کنیم نمره دا؟ ما اینجا چک نیست به تشریش میکنم آه 350 میشه اوش نظریچ آه نه سازم چک کنم چی میام برات مالک شما در کار نکرد اگر بیو آلش میکنیم به تشریف تو بگرم وقت داری شما دی برات انا برادرو بخشش نمرو تا تی بعد زنگ میزنم نمرو اینمی 982 65 تا 5 کدومی زنگ زدنی مرحمت زنگ زنه بعد افیر магазин кор кардеса бале магазинмон кор кардеса бародар ман дар каналам приямои трансляция баромада наметонам ягон роҳш ҳастае ҳо ҳастае роҳ ҳама қа ҳастае ки сабр мекунӣ тамом худш кушода мешавад ягон роҳи дига надорад анам хе бародаро ку гап заннака чахчах кунем клиент рафт ҳаш кронаи худо аллакай имрӯз рӯзи корӣ ҳастае як чойплиши дайда ана ҳам чойплиши да ҳам ин бародарое ки мисол безариятяк мондагиан е бача шав хона бирем мешава хона бирем не намешава хона нарем салом алейкум ака ягон конкурс ташкил накарде иншоалло ташкил мекунем чи конкурс шумо гап занед ман ташкилиш кунам аллоҳ қуввати тия раҳмат бародарҷон худованд шуморо нигаҳбон боша конкурс аллоҳ раҳмат бародарҷон ана конкурс ташкил мекунем иншоалло ин бародарое ки бақвал боша мо тайёрем охир чида тайёрем шумо кай мешава рафта хона брат иншоалло баъди си маълум мешава бофа
арзандон дураи штраф менан ягон кас штраф намекунад ягон каса накун илтимос конкурс не ваҳдат 0808 чуа конкурс накунам конкурс медонед чӣ конкурс мекунем конкурс мекунем ки кӣ метавона бародарое ки дар хона шидаги патиноша пулоша биспора кӣ метавона ки ягон бародара пул ҷамъ куна ҳаҷ рӯӣ куна конкурси мо итар меша ҳеҷ гап надорам мисол ҳаста бародарое ки 100 солай 99 сол шуда гуфти гапҳо зиндагӣ ҳаёт дора қуввате надорам мисол ҳаракат шайбаи даст рафтаги ҳаҷ рафта наметавона як ягон кас пайдо мешавад ҳам худаш меравад ҳам ӯ бародарам мегира мебара беҳтарин мешавад конкурс ба конкурс дора шери на қатитем бачаҳои дарвоз биги дега зинда бош қати лайк раҳмат барои лайкотон барои дастгириятон россия байни худаш рафта мешавад самолёт бале мешавад хел боша созай брат зинда бош ваҳда 0808 ана конкурс мекунем ки кадоме мақсад конкурсда иштирок куна инем бародармон ваҳда тоҷикистон бороша бепул мебара кадоми шароит надошта боша чӣ гуфтӣ ин хел боша созай брат зинда бош бародарҷон не як хай ира оли акмо рости гап ташкил карданиам нестем ки бародаро агар хоҳиш кунанд чӣ бане ташкил мекунем ҳар сол як касира барем беҳтарин мешавад салом бародар екатеринбург чӣ вазъият екатеринбург 100% ҳама гаштеса ҳама ҷо кор кеста чӣ ҷамъ мекунем пули барои бародар барои ҳаҷ рафтан ҳаҷ ягон каса ҳаҷ рӯӣ кунем мегем ин бародар дигар хел конкурс фикр кардан конкурсҳо ҳар хел меша ҳар хел намуд дорам бале ҳар хел намуд дорад эбра бой ҳабиб чӣ шуд бой ҳабиб атминид шуд ку кушода шудан магазин ҳамаи магазино нео магазини ма кушода шуд билет аста ка таҷике неол неста ака тоси мешава хона брем хона иншолло насиб худо розӣ шава баъди сиюм маълум мешавад ҳоҷӣ ташкил кун мепартоем худо хоҳад шаҳбозҷон илтимос насиб боша як фикр мекунем ку акай тоҷидин пурсем чӣ мега агар акай тоҷидин бакала бигира шахсан ман ягон чиза бакала намегирам барои картаи худам акай тоҷидин агар карташа бакала бигира мардум партоям 500 сими пули ҳаҷ агар яса 20 нафар шаванд мисол 100 нафар шавад 50,000 ана мисол 100 нафар 500 сими партоям иншолло ҳаҷ мераванд дастгирӣ кун канали бачаи ама гап неста кулоб тв чӣ видео дори оли ман худам як бор дуром тамошо кунам иншолло баъд бо дастгирӣ пеша ҳоҷӣ ташкил кунем мепартоем иншолло насиб аллоҳ нигаҳбонтон бошад тоҷикора ваҳдат 0808 раҳмат худованд тамоми муъмину мусулмонро нигаҳбон бошад худованд шуморо нигаҳбон бошад барои кортон тия ин ҳам хе бародаро ана кулоб тв канали нав баромадагия дар ютуб кадоме ки мақсад хоҳишмандай оли ягон видео надора хоҳишмандай бидурен подписатсия кунед ягон видео надора зинда бош бародарҷон як 100 видео шид баъд овоз кард ана чанд сум боша ки ҳаҷ мера якаҷон ҳаҷи пештара ай 50 дар вақти эфир занг назанед илтимос кадоме боша ана 14 рӯза ана амо ана фарзи авози фақат фарзи рафтестай фарзи камтарак қиматтарак агар бародаро хай ягон каса рӯӣ кардани бошанд ягон каса хичон интихоб кунанд ҳама каса пул партоям 500 сими барои ҳамон бародар мисол мебараншон ҳеҷ гап не акаҷон ягон тоҷико касал нашидай вообще дар россия ҳамира мегуфти фитум ана билет астай ҷавоб те 4 баршид тҷк не бародарҷон боев али нест 4 бор ҷавобот метавонем ки нестай бародарҷон бародарҷон канали моро фаромӯш накард садои абдуллоҳ да дороим бародаро обуна шавед ягон сайт медонед барои редактир кардани видео видеоредактор биза худаш мебирояд ё ки нем номрои мара гир имода ман рӯӣ кунам хайр ҳама видеоредактор бинаест арзон хубтар осонтаракай тез видеоро редактир мекунем инам хе бародаро инам хеле гап хабар ана темара агар рози ютуб да бигзарем дар бораи видео гап занем ай мавзӯъ мебирем мерем
салом ака ҳоҷӣ таган скирят кор кардеста. Таган скирят фақат ҳамон магазине ки фрукти овушяйко моҳӣ пӯҳӣ ғулин ҳулин ҳар рӯз видеоша дар канал мепартум эфир мекунем бо онҷа ҳамуш кор кардеста, дигараш не дигарош кор накиста, фақат ҳамуш кор кардеста тамом. Таган скирят Пекин ханой ёш кор накардеста, дековозам кор накардеста. Инам хеле гап хабар тарафҳои мода, инам хеле гап хабар не ки мошино кор кисем одамо қатъи гудак санг ҳол баъзеш мегӯяд қатъи гудако бироем штраф мекунанд ита пеш хона пур яно одамои қатъи гудако фақат маска дошта бошанд гудакотон эҳтиёт кунед ки 2-3 сол метр ягон кас ба бартон нагзарад. Ана салом ака таган скират кода ҳоҷӣ аниқ пага кор намекунад Пекин. Акира пага шава баъд мефаҳмем охи ҳози бародарҷон намедонам ҳози кор накиста. Пекин чанд қашид кор накиста. Амама салом гӯ фаҳмидум дар баринса худованд шошта. Раҳмат бародарҷон иншолло анавай кас бародарҷон. Бояд операсияш кунем хай худо хоҳад. Аму дар карантинда отменит кардагиан операсияша. Илтимос бояд каналотона партоен фақат барои рафтан гап занед ё ки бар ягон чи дигар мард рафта барои шон. Яъне ҳар кас дарди хича дора бародарҷоно чӣ кард барои рафтан ҳамин хеле барои рафтан ака худо рӯзӣ шава баъди сиём аниқ шава бо мегем тон ана то патена касе мега патен наспорен мақсад ҳамтари навор бисёр шуда ё ки абрашени шудагия бисёр и ягон кас дар ягон чи фоида намеёра фикртона бикунем патенотона биспорем агар мешид моро сраза ҳамун я юрист дорем ҳамун бояд сраза мегуфт ки ҳо это возможност гуфт мақсад наспорен тоқат кунен аки и чӣ гап да ман дар ютуб ҳайронам ки мегуфтад ки ҳоли саросима нашем патенотона наспорен саросима нашед ҳамин шумо медонед ки патен як рӯз агар наспориш тамом вай бекор мешавад як рӯз даже дер кунӣ бекор мешавад так что фикртон что кунем патенотон биспорен инҷо ягон ҷои айби шармаш нест касе ки мега ки мақсад сабр кунем патенотон ҳол наспорен дому чӣ кунем карантина может отменит мешавад ягон касе тари гап гуфтанӣ нестай худтона шармда накунед патенотона насӯзонед споридан бире кадоме имконият дора шароит дора ана патеноша биспора кадоме надора хай бо якдигаратон қарз кунем биспорем патен ягон ҷои чӣ надора анилӯд кардан надора наспордиш баъд анилӯдиш мекунад кадоме абрашни чико кай накай ма ба уш кор надорам фоидато надора бародаро ягон тута фоида надора билет чӣ хел билет ҳам хел дар барои билет гап занед ака кай рӯз хуй мешавад ана бародарҷон барои билет гап занем амуда ман дар мавзӯъ наистагем ки дар тарафи мо номаълум ай дар тарафҳои шумо чӣ мақсад дар шаҳри екатеринбург номаълум ай ки кай ҳуй мешавад то 5 буд 30 дамонияш баъди 30 барои граница нестай и барои карантина барои карантини внутренни даруни худшай ки ҳама ҷо дезинфексия мекунад мумкин нестай мақсад кам гаштан дар кор беҳуда гаштан дар кор нест корои зиёдӣ кардан дар кор нест лишни дер хона рафтан дар кор нест кам дар автобусҳо гаштан дар кор ана барои ҳамин кай ана то што баъди 30 маълум нестай оле ки границаҳо кай ҳуй мешавад чӣ хел мешавад хай бо ягон кас ай пеш худш ягон чи придумад накунад агар ҳозир ҳеҷ гап хабар нестай ҳеҷ кай ҷо рафта наметавонад барои ҳам касе ки сабр дорад сабр кунад тоқат кунад дирӯз як бародар занг зад ки бародарҷон ака бародарҷон ами як бародармон як рафиқмон падараш маззаш нест вазъиятш вазминай чӣ хел кунем дар тоҷикистон роҳӣ кунем ягом вай надора бародарҷоно саломат бош ягом роҳ надора хай дар насибаш ҳам хел бидай чӣ кор мекунӣ бародарҷон ҳозир дар ҳамин ҳолат чӣ гапи шавад дар тоҷикистон ҳеҷ корка наметонед барои ҳамин фақат дар ҳаққи падару модар фарзандотон дуо кунем ки худованд соҳ саломат нигаҳбоншон бошад ана мо ҳам бурдем ба дасти худмон бурдем зану фарзанда қатъи 2-3 гудак дар онҷа пафтемшон омадем дар тоҷикистон
гаштаистан оле саломат бош. Барои ҳамин нахшон дуо кунем фақат. Хай чизе шавад дисти мо шумо дигар ҳичи намеояд. Давлат кори шӯхӣ нест мо шумо ки чизе ки мо бихоҳем ҳамон шавад. вай бо бахча қонун дора, бахча мисол тартиб дора. барами эҳтиёт кунем. хитон касал нашем. Тоҷикистон тенҷа шукронаи худо. Ина Тоҷикистон да ҳичи гап хабар нест. Шукронаи худо ина ма будак санг ма бурду монду момам. Ана гушнагиву ташнагиву пашнагия гуфта бома да ҳамун вақте ки воима кардан ки дар Тоҷикистон ҳичи намонда да ҳамун чин ман билет гирифтам биррафтам Тоҷикистон. Билет гирифтам Тоҷикистон рафтам ки шукронаи худо ҳамаш тенҷ. Будак санга бе ташвиш ҳамунҷа мондамашу хестам омадам. ҳозир Тоҷикистон медонем ки баҳор шуда ҳама чӣ ҳаст. ғурук ҳама чӣ тайёр шудаган. саломат бошем ҳама каса. инам хеле билет шид чӣ хабаре кишид мо фаҳмидем аниқша фаҳмидем аниқ кишид. И хеле хабар ҳар рӯз як хабари нав мебирояд. баъд ҳамаёро агар мо мисол итак худам ҳазор видео зиёд дорам. итак агар ҳар як хабара мо наворбардорӣ кунем ва пешкаши мардум кунем пир ютуб ҷо намеовад дигар. ҳоҷӣ гурукмон наовардӣ. Вақти ман рафтам ғурук набуд охи бародарҷон. Вақти ман рафтам ғурук набуд. ғурук нав биромада. даже ман Шаҳртӯз рафтам, Шаҳртӯзда даже набиромада буд. Чилчорчашмаи ҳама ҷои гарм айку қабодҷон. Дар ҳамун ҷо ғурук набуд. ман рафтам ҳамагӣ 10 рӯз истодам. 9 рӯз истодам, 10 рӯз Қирғизистон гузаштам, баъд шав Ӯзбекистон гузаштани будам ки гуфтан граница маҳкам меша. Қирғизистон 10 рӯз пардам, рост Екатеринбург омадам. инам хеле не ки хела гаштам тамошо кардам. як бода ҳавои тоза иншоалло беҳтарин аст. инам магазина шудем 6 тем инҷа жда берем ягон клиент шава бисёр хуб мешавад. инам хеле чӣ гапай тарафҳои шумо дар ки дар кадом аҳвол аст. дирӯз мо гуфтем ки кадоми шароит надора, кадоми патентша супорида наметавонад. дар поёни эфир ному фамилияша номери телефонша бинависа. ҳамагӣ як нафар нависта. ин маълум мешавад ки ҳама шароит дорад. набоша патентотонро бисупорем бародарҷоно ки патентотон месӯзад. 5 рафтанӣ будам рости гап. Шаҳбоз 5 рафтанӣ будам вақт нашид. ҳақиқати гудак санг буд рости гап худам тоқа мебудам мерафт метавонистам рафта. кудако қати буд баъд бешинос чӣ хел меравад. ана Тоҷикистони худмон хеле ҷура ки мо оби гарм рафтем, да оби гарм рафтем. ана гасницада ё ки мисол ҳамом масту оби гармова мегем. семени раҳмо надодам. гуфтан ки вай дар кур закс дар курад. ама закс надорам. кудако ҳамаш ба ном мана восстановленияшон кардем, леки закс надорам қади занам. барои ҳамин раҳм надодам. бо мафтум дар 5 нарам бо дар қади кучамон қади кудако. агар Шаҳртӯз дам рафтем ҳамин хел раҳмо надодан дар гасница. дар Шаҳртӯз дар гасница раҳмо надодам. гуфтанд ки шумо дар чӣ дар курай? хати закс дар курай. агар не кудако қати фарқ надорад. Шаҳртӯз дар як гасница ҳамун районишда деэтажаи ба фикрам хато накунам. рафтем гуфтанд ки не шумо семениам бошем ки мумкин нестай. ана фақат хати закс дар курай. хати закс ки надоштем раҳмо надодам. хонам охир бародарҷон пешай рафтан агар номерота мемондия фикр мекардем. ҳай иншоалло мешавали бародарҷон. насиб я 3-4 моҳ паси дигар бо мерам ва сари кудакора идофар мерам. як хабарги бо мерам идофар 5 мерам. қумсангин мерам насиб боша. поми рафтани будам нашид хунук буд. ана шуробод рафтани будам хунук буд нашид. иншоалло ҳаракат мекунем. баъд рӯзо беҳад калта буд. ҳеҷ ҷо розпед намекард. як клуб рафтам. боз мегум саат бигем саат бромем 3-4 хонаи одамон рафтем. хеш табори ҳамон аҳли байт рафтем. шом шуд уже спед накардем. баъд омадем сур шудем бо омадем рафтем.
дара мондем торик шед иншолло насиб худо хоҳад дусему пас раҳкишидем бо эфир мекунем ки на бародаро мо тоҷикистон рафтанем ана тоҷикистон раҳким кадоми марҳамат мақсад моро меҳмонӣ даъват мекунад ина ҳам мерем мо меҳмон мешем ҳам бо ҳамун территорияро тамошо мекунем бо пешкаши мардум мекунем худо хоҳад не бародарҷон ма ба ғайри кӯлоб ғарм ана кӯлоб ғарм ҳисор аз бо мегӯм та кӯлоб ғарм ҳисор ана тавелдара уснуда ака хеш табор надорам не ма асосан ҳаме ай чӣ сар кунем ки пул кор кунем ай ютуб ва инстаграм ки пул метиҳанд ва ҳар моҳ метиҳанд ё заки тоҷикистон ай куҷош меша мо ай душанбе қабодиён да хеш табор надоштам як бародар буд дар ҳамиҷа ҳамон хонаам бародар рафтем бо як бародари дигамон пайдо шид акай ҳабиб бо хонаи вайо рафтем ина мебояд ма кумсангин рафтанӣ будам ина ми одама гуфтам номери тавои тате на номерша дод на адресша дод ина ми одама гуфта хонамона мумкин нест ҳамҷа ист гузаштан ҳамаи чӣ дора ака барои худ мондагимша даркорта кӯлоб куҷош рафтем кӯлоб дурини шаҳраш рафтем фақат дурини шаҳраш рафтем пашадара рафтем баъд қишлоқи тиллоӣ рафтем қишлоқи тиллоӣ эбад бародар фикр намекунӣ ки ҳам бародарам ҳамҷа гӯштам дар ягон себ хурмо ягон апелсин зур ба худой ёдш кардам зинда бош як-ду видеотона дидам ай қубодиён барои ҳамон пурсидам қубодиён ҳамин бародаре ки дар ҳамин шаҳре ки терем буда ҳамаш ай қубодиён ана ай калхозобод ва ягонта ай қумсангин ягонта ай қумсангинам ҳастанд ай панҷам ҳаста ай қизил ай бисёрам ки терем буда бисёра бародаро ай тамоми рӯи дуниё ҳаст қабодиёнда ҳамон хонаи акай ки рафтем хонаи акай ҳабиб рафтем бо як бародари дигар бод қатӣ хонаи ӯ рафтем ду ҷо рафтем неке хуб қабодиёна гаштем бародарҷон ана ки будам як пашка буд холашка буд ҷиям буд ай чӣ сар кунем мега пул вақте ки видео скачат мекунӣ бо дар каналот мемонӣ фикри пулкоркунита накунад номи канал таълиш карди ҳо номи канал ма бисёр баъд пурсидан самбои чӣ ном дорад самбоиш чиаст самбои чиаст як бародар ҳамин қад сухан кард ки бародарҷон ана номи ҳамин канал таълиш кард гуфтам гап нест гирифтам алиш кардам ягон ҷои чӣ надорад салому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ҳоҷи худат ай пашадараи ҳо ман худам ай пашадараям чӣ ба гӯштфурӯшҳо нархи гӯштро дар ҳамин вазъият аз 350 рубл ба 450 рубл қимат кардам дар таганский ряд оз мегӯм та шайтон азиз хаварашоев ана гӯшта қимат кардагӣ нестам гӯшта просто ман лаҳмша пурсидам беустуғон вақте ки устуғонша ҷидо мекунам баъд 450 мешавад қатъи устуғон агар гирӣ 350 сумай 320 сумай даже ана гӯшт ҳамин хела ӯ 450 сумай дагица ва гӯшти лаҳмай беустуғон инам хеле ана кадоме ба фикрам кадомира инҷа чӣ гапе гуфт нафаҳмидамш ки бошад ва мардум фиреб кардешти ҳоҷӣ азиз хаваршоев худо ҳидоят кунад ҳамон нархи ҳамин ҳоҷиҳо мебардоранд чӣ охи гӯшт ман гӯшт намефурӯшам ки нарха ман бардошта бошам зинда боши ҳоҷӣ ҳамин азиз хаваршоев ва як насиҳат кунед бачо ки бифаҳмонеша ки ман гӯштфурӯш нестам гӯшт ӯ мардак гӯшти лаҳма 450 мефурӯшад ҳамонҷа вақти гӯшта ҷидо кардестад ман ҳамонҷа пурсидам ки бародар ҳамин гӯшти лаҳм чанд сумай чӣ хелай коми ақлш камшидай ана намедонам ҳар кас ҳар хела ака билет фурӯшда биромадай
не билет набромада, фақат аксессуар, ремонт телефон, телефонои кнопочни, ана билет хай внутренний Россия ҳастай. Ваҷи я хелш намефаҳмам. Намефаҳмидагиша хай ичи гуфта, ҳайфа як гап гуфтам. Инам хеле бародаро, инам хеле гап хава. салом алейкум ҳоҷи созем. ва алейкум бассалом соз бародарҷон, сози саломатиётон хубай. Ина мо кор биромадем ҳаминҷа шитем савдода. Шукронаи худо мо ҳам соз ҳаминҷа савдода шитем. Ана мошин кия риёи сафед дорам. Кия риёи сафед дорам. Ана мошина яр мошина съёмка кунам партам, баъд мегӯян хиднишонтӣ кадай. Барои ҳамқа мошина съёмка намекунем. Ана мошин дорем, акам ҳай мекунад. Ман права наавтористон рафтам омадам алиш кардам. Мошин оли ай намекунам ман. Оли вақти мошина кунем то соати 9 дар ҳамиҷае ва хонам як қадам раҳай. Чӣ ба ку гапҳои харчӣ меган нафорашон нахонанд. Дар ин время чӣ карантин шумо мумкина кори ҳоҷӣ? Ҷасурҷон, барои он мумкина ки мо аксессуар мефурӯшем, ин хеле чизо мефурӯшем ки бародарода дар кор мешавад. Мақсад хонада яке вайрон мешавад, мешиканад ё устои телефон дорем, ба ҳамон хотир иҷоза додагам. Аэропорт кай ҳуй мешавад ҳоҷӣ? Аэропорт барои чӣ ҳоҷӣ? Қатъи садои умед камтар гапотон гирифта. Гапи ма гирифтагӣ нест, қатъи садои умед доим дар WhatsApp менависа, гап мезанад. Қатъи мо вай аҳамият надиҳем, вай чизе мега намега, вай бо на рӯ дора, на ранг дора, на рӯ дора, бо гап мезанад. Ана барои ҳамон мо гап мо лишна гап ма нагирифта ки ман қатъи вай гап назанам. Вай любое время занг мезанад қадима, ман қатъиш гап мезанам. Любое время вай бародаре дӯстае, ҳамон қай ки ду рӯ дора. Ана вай бародара ягон ҷой чӣ надорам. Гапи ма гирифтаи ма барои ягон чи гап мо нагирифта. Вай просто пули ҳамон вақте ки ҳамон додарака пулша хурд аст, чӣ кор аст, мо райдани худаш шнидем ки короче 500,000 дига рӯи кам гуфт, отай гуфт ки рӯи накардай, отай куда. Вай ин худаш гуфт. Не ки одаме ки ҳақ як каса нахира карташа барои чӣ алиш мекунад? Майлаш бародарҷон, Аллоҳ ягон шуд, худо ҳофиз. Раҳмат бародарҷон. Худо нигаҳбонат бошад. Садои Абдуллоҳ. Бародаро дуроен дар ҳамин каналам обуна шавед. Кай мешавад Тоҷикистон рафта ягон маълумот дорӣ? Бародарҷон баъди 30 маълумот пайдо мешавад. ҳозир ҳеҷ нест. Вай садои умед ҳама блогеров ки гапша гирифтагия. Фаҳмон. Не гапи мо гирифтагӣ нест, вай худаш ҳамтари феъл дора. Мақсад вай мекунад. Вай худаш ҳамтари феъл дора. Вай худаш ҳамтари феъл дора бо Мирзо Намекиҷонам, қори Мирзо Намекиҷонам, вай ҳам ранги худаш ҳамтари ифлос кардагия. Ки ҷое ки худаш меравад, бо ӯро мебарад. Вай марда бачаи хуб буд. Беҳад гапҳои хуб мегуфт, беҳад баақл ба фаросат буд. Вай намедонам ки чӣ вай хел ифлос шид рафт. ҷое ки вай рафт, ман аз барои Аллоҳ гуфтам як бора мада бинавис қориҷон, ман қатъи гап занам, кор дорам. Пеша ин корро шидам, ман илтимосш мекунам ки ту ҳамин коре ки садои метра бурдеса накар. Баъд дар ҳамҷа бисёр бо гапҳои нотуғӣ зад ки ман барои худо гуфт, мақсад канал ман ин тавр тана мекунам, барои чӣ не, барои подписчик нест, ҳамаш барои подписчика. Фаҳмо, салом ба ҳама. Ва алейкум бассалом. Телефон мефурӯшем? Телефонои кнопочни мефурӯшем, кнопкагӣ. Телефонои хеле чӣ намефурӯшем. Осиямо сози саломатиё хубай. Бобо ҳоҷи шумо худтон ай куҷои Тоҷикистон мешавед? Ай Душанбе, асли ватан Кулобай. Зодгомон Кулобай, ай Душанбе мешавем.
дар вай тавлид шудагем. Куловда тавлид шудагем. Соли 86 сол. 86 сол давраи Союз буде. меша соз шумо созен. Соз шукунаи худо чил дори ховарак якаш. апай осиябону пайдо шуд. Ам духтараке ҳастае ки қатима сурат дора дар инстаграми ман. Сурат дора. Ана духтарак ай Тоҷикистон омад буд, моро хабаргирӣ омад буд магазинмо. Абдураҳмон шармандаша бировард қори морора. Аки намедонам Абдураҳмон чи? Не, қорира наметона. Қорира Абдураҳмон савод надора ки ва қори бисёр мардаки басавод, мардаки ба обрӯ. Хаяка ам қайки мисол фели бадшами ки қатъи ам Садои умед мақсад навоҳои байкаст. Хича гирифта расво кард карочи. салом ҳоҷиво алейкум басалом. Кулоба куҷош таваллуд шуда? Ай пашадара мешавам. Аллоҳ ба шумо розӣ боша ҳоҷи. беҳтарин шахсам бачаи кулоб салом гуфтаистам. зинда бошен, худованд ҳаматон нигаҳбон боша. бачаи кулоб бошен, ба кучаи гуҷоӣ бошен, худо нигаҳбон томоша. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. шумо беҳтарин ҳастем ки бародаро моро мепурсем, дар канали мо медрӯем, қадимо ҳамсӯҳбат мешем. шумоем беҳтарин бародаро ки аз аҳволи мо бохабар мешем. бародаро, худованд шуморо нигаҳбон боша. шумоем бародарони беҳтарин. аскар федя коля, худо нигаҳбонтон боша. ман шахсан асли ватанам, мақсад зодгоҳам кулобам дар душанбе калон шудагим, лекин ман қатъи ҳама якам. охир гап дар савод нест ҳоҷиҷон, гап дар амалай. маро мегӯянд ҳақиқати Садои умед ҳамкорӣ кун. ман розӣ нашудам ака. саломат бош. Не, Садои умед қатъи қориҷон ягон камбудӣ надоранд. хебгирӣ агар бачаҳои хубанд. ана вақте ки савод надорӣ, амалат маъне намекунад. ира фаромӯш накун бародарҷон ки амал вақте ки савод набоша, амал карда наметонӣ. амал ҳазор амал кунӣ ки дар калак ҳечи набоша ва ҳеч фоида надорад. вақте ки қори гап мезанад, мегӯянд ки дар як барномаи чақчақ гӯшон ки мегӯяд ки вақте ки одам ба савод гап мезанад, намеҷунбад. беҳтарин гап гуфт ҳамон бародарам, як блогер буд, ё ки дар ҳамон барнома як бародар як сухани хуб гуфт ки қориро гуфт ки барои чӣ ту гап мезанӣ, гуфт намеҷунбӣ. ягон кас бар зидди ту гапи зиёдӣ намегӯяд. барои чӣ гуфт? вақте ки Садои умед гап мезанад, гуфт зал девона мешавад. барое ки Садои умед савод надора, он мардак ба савод аст. ҳамон қай ки вай ахмақ шуда ки ҳамин Садои умед ҳар ҷо кашида бурдастш. ман бародарро як гуфтам, аз барои Аллоҳ ки мисол бинавис, мада дар комментария ҳаст бинавис ки ман қатъи гап занам. нанавис, дига ман қатъи ҳамон одам гапам назадам. дар ягон видеош медонам комментария мекунам, яке дига не. ҳоҷӣ, мо ҳамаи ай тарафҳои кулоб мешем. худо нигаҳбонтон боша бародарҷон. спорт сила. ҳозир иншоалло тарафҳои Европа биёен, интизор мешем. хеле Тоҷикистон бисёр Тоҷикистон ҳурмат мекунам. иншоалло худо нигаҳбон боша. Садои Абдулло. мада маъқул нест охе ҳамон одамо. ту кай шумо дар карантинаи ҳоҷӣ? то кай? то сиюма. осиябону мо касе ки ба мо маъқул набоша, мо наметонем ки мақсад вай данаша бандем ё ки вай ягон кор кунем. бисёр одамо мо туда маъқул нестем, мо бисёр одамо да маъқул нестем. дунё ҳамия, як кас да маъқула, як кас да маъқул неста. ҳаёт ҳамия. худованд ҳаматона нигаҳбон боша. ва мо ҳеч корка ҳеч гуфта наметонем. дар набуданшон агар мо як сухан бигем, ягон сухан мисол ягон гапи ноҷо бигем, барои ваё ғайбат мешавад. ба ҳамин хотир мақсад мо ҳақ надорем ки як каса дар набуданаш мақсад гапҳои вай бигем. ин ғайбат мешавад, хуб намешавад. бар он қа мегем ки вай бисёр хар мақсад бачаҳои хубанд. худованд сифатшон шавад. ғайбатшон нашавад, сифатшон шавад. бачаҳои хубанд, бачаҳои бад нестанд, бачаҳои ганда нестанд.
охи ҳоҷӣ вақте савод дошта бошӣ амал накунӣ ӯ саводи дарди сард мешавад. охи аммо абдураҳмон аммо гапе мезана ӯ амал нестай бародарҷон, барои абдураҳмон мегӣ ва амал нестай ва як ҷоҳилия бигем хато намекунем бародарҷон, хафа мешай бо зинда бош бародарҷон. пистаи бемағз вақте ки даҳанша мекушоя ту чӣ хелае, вақте ки пистае ки мағз дора мекушоя бин ту чӣ хелае. худованд ҳар як бандаро инсоф тавфиқ диҳад ва роҳи рост ҳидоят кунад. бале бародарҷон, худованд ҳидоятшон кунад. бале ҳичи навигарӣ нест екатеринбург тенҷа. саломат бош, худобахш беназирҷон юзода, худо нигоҳбон тамоша. ҳоҷӣ амал минат куҷо шуд ҳоҷӣ аммо канали пешира айбайн рафт. яда навори бегунаро пахтем авай нобучид рафт. мумкин нест як канал наворҳои дигар ҷоро пахтан, дигар нафара пахтан. даже як хел видеои худот мепартоед несоответствие сообщества маҳкамш мекунад. ҳамаш мешава истоиста. мо ака саросима нестем, мо гушнагӣ ташнагӣ намардем, мисол ба ютуб намондагӣ нестем, шукронаи худо кор кардесем. просто ҳамчун як хоби, ҳамчун як вақти бекорӣ, ҳамчун як чӣ кушодем ака мақсад рафтеста иншолло мешавем чӣ гап на. ҳамаш мешава истоиста. усто чо кади? усто чи ҳамон кленши? бародаро ям кас марҳамат телефонсоз кунӣ. телефон ремонт дар кор бошад, таганс гирад ҳам магазин дай. хатимо як бародара усто ай. усто, ама отопление ту гарм шуда пеша. беҳад гарм шуда. нам хеле ям каса дар кор боша, аксессуар ё ки ремонт телефон ягон дар кор боша, марҳамат биёяд бе ташвиш. кор кардесам, таганс гирад. ҳамин екатеринбург як шаҳри хубе аст ки беҳад шаҳри хуб аст ки мардуми тоҷик бисёрай. якум мардуми тоҷик бисёрай, дигам шаҳри хеле озодае, беҳад шаҳри хубае. ака ма бисёртар рости гап нагаштам дар ҳар як шаҳрҳо, бисёр шаҳрҳода. лекин екатеринбург беҳад шаҳри хубае. просто қори мирзо айдин гап мезана, гапҳои хато мезана. аллоҳ аълам ҳоҷӣ. ассалому алайкум ака, илми исломӣ доред? не, мо илми исломӣ надорем. илме ки исломӣ, алҳамдулилла илми исломӣ дорем. илме надорем ки ба дигарро мақсад чӣ хема шуморо фаҳмонам. алҳамдулилла мисол мо намозона мехонем, қуръон мехонем, фақат қуръон мехонем, дигар ягон намуд китоб намехонам. қуръон мехонем, не ки барои мардум не. мирзо не қори чӣ мегам мирзоҷонай, мирзомайҷонай, ман соз намедонам. не мардак бача басаводае, саводаш хубае ва чандин соло хондагӣ ва саводаш беҳад саводаш хубае. бародар шумо чанд сол боз дар екатеринбург? 2011 исм онҷа кор мекунам. ва бародар беҳад саводаш хубае, қати мо ҳам суҳбат шидагӣ, мо қати шидагӣ ва беҳад мисол эмоша мустаҳкам буд. ак намедонам чӣ хел шидагӣ, чанд та шидаги надидамаш. дар як маърака шитагӣ будем, вақте ки амри маъруф мекунад, вақте ки сухан мекунад, ҳамин қори зор дар пешмон гиря мекунад. дар ҳақиқат ман намефаҳмидам ки қориам девонаи ранги ҳамон милори тум ҳар душта каса гиря дорам, садои умед қадима дар бара шитагӣ парво надорем. баъд маълум шуд, вақте ки ҳаҷ рафтум, маълум шуд ки аз ҳисоби ҳамин одамо вақте ки имони мустаҳкам дорад, вақте ки азоби мардуме ки дар роҳи ислом кардагӣ, ҳамон азоба шинда. Здравствуйте. Есть модулятор батареи на машине? Батареи? Модулятор. Модулятор есть. Модулятор батареи говорится. Сейчас я назову. Модулятор нужен, да? Да. Называется батарея, да? Модулятор. И который, я сказал модулятор, он сказал MP3. Там повербанки. Модулятор, да? Нет, вот это есть. Да, вот это есть дешевле. Нет, хорошо. Это очень хорошо. Еще есть получше. Еще есть получше. Сейчас если не найдем все. Да, почти такой же цена, но вообще другой очень хороший. Где-то здесь будет
И блюдце тоже есть, да? Да, должно быть. Нет, на том же, который я говорю, там был. Здесь, не знаю, посмотри, если написано. Написано там. Нет. Car FM player, multifunction, wireless, есть Bluetooth. А, есть, да? Да, wireless. Это Давайте беру тогда. Нет, да? Нет, тут не осталось. Тут маленький. Я знал. Онлайн есть? Да, есть. Онлайн переводите, я вам чек дам. Онлайн переводите, я вам сейчас чек отдам. Чай модулятор. Цена. Телефон, да? Может? Да, вот сзади написано, братья. Где? И вот, А, здесь написано. 8922. 8922. Нажимайте это. Четыреста 50, братья. 50, да? У вас чек есть, если оно не будет работать, можете обратно принести сегодня, а завтра не принимаете. Пять. Сейчас. Ну да, на аксессуар. Можете проверить, без проблем. Знаете, да, как пользоваться? Да. Принесите, поменять есть, возврат нету. Ладно, всего хорошего, приходите еще. Асия гариб бе саломат бошен ҳама каса билет нест. Ана ба канали мо обуна шавед. Гарибон ТВ 1998 дуроин обуна шавед. Ту рост меги. Омадеи Екатеринбург биё тарафҳои мо. Мо Екатеринбург даем, Гарибо ТВ. Гап нест Гариб ТВ. Осия омадагӣ бад, Екатеринбург омадагӣ бад, пеши мо омадагӣ қатъи афашо як дигаш омадагӣ хабар гирифтагӣ бад, магазини мо омадагӣ. Ана Моҷидҷон як ҷуги майдаҳак буд, аммо куҷо шид? Вокзалда будаку? Рост гап намедонам. Вокзал, ман тамоман вокзалда ягон ҷугиро намешинохтам, намедонам. Неки буд, рост меги. Не дами Таганский ряд. Агар бугӯй, як ҷугича буд, эра мендошт, вай рафтааст. Ана якта дига анҷа Рамазон астай. Бачаи хубай. Бисёр вақт қатъи мо ягон навор, ягон чӣ мекунад. Бачаи хубай, кам ёшай қар мекунад. ҳисоби ёшишай. Ҳоҷи тоҷики куҷо дай? Ҳоҷи тоҷика куҷо? Таги мост Таганский ряд. Хубо амуро мегум. Фаҳмо. Ай рафта, кадом шаҳри дигар рафтага, бачае ки қатъи мо буд, ҳамиҷода гаштаист. Карантинаи хона намебирам. Билет нест, вале хувар якаш билет нест. Билет нест, тамоман билет аиҷа ягон ҷо нест, ягон ҷо иҷа нест. Фақат внутрини ҳами Россия баъзе даже айчилия нест, бад ё Перм даже омада наметавонам, исомо Екатеринбург омада наметавонам. Маҳкам шуд. Яне ки самолёт парда рафтеса Москва. шумо чӣ ҳол доред? Чӣ гап хабари тарафҳои шумо доред? Бародаро ҳама каса хуш омадед. Кадоми лайка намонда, лайка зер кунад. Осиябону канали даромада обуна шавед. Ба фикрам ки темаи мо тамом шуд, мурд. Фақат гап мондаи дуроед обуна шавед, подписатсия кунед, якдигаратонро дастгирӣ кунед. Кадоми имконият дора бародаротонро ҳаракат кунед, дастгирӣ кунед, ҳамин патентшуно биспорам. Пули патентшуно биспорам. Кадоми дар Москва, кадоми аз YouTube наворе дидаед ки патентотонро пулошро наспоридаед, наспорен, хато аст. Биспорен. Биспорен. Агар хато Осиябонуро дастгирӣ кунед. Агар хато набошад, чизе мегем бигем. Хай, кадомит ки намеспорем, фуромӯш накунед ки агар як рӯз патентон гузашт, аннирӯд мешавад. Яъне айбайн меравад. Патентон нокора мешавад. Барои ҳамин пули патентона спорем. ин хеле гапу хабар. Худоам ҳаматонро нигаҳбон бошад. Ягон савол набошад, агар ман эфира қатъ кунам.
бо иншоалло насиб боша 1 соат ним соат пас дига бо як худо хоҳад бо медурем. Чӣ гуфтем бародаро? Осиябону дуроен як садои Абдулло дар дуроен обуна шавен. Осиябону дар дуроен обуна шавен. Ғарибон ТВ дар дуроен обуна шавен. Хай худо нигаҳбонтон боша. И пули патена вообще намесупорем. Инҳо кӣ шуданд? Рост мегин як бародарҷон. Ҳамин гапа намедонам чӣ шидаган, меган наспорен. Неки тари гап неста. Салом ака, ман пули патен спорам чӣ меша? Спор ягон чӣ намеша? Пули патента спорида боши, офарин. Спорам касе намеспора, бад месӯза. Касе спорида боша, ҳеҷ намешава. Беҳтарин ҳамун бародарон, ҳамун нафарон, рафиқон, дӯстоне ки мақсад ба ҳамин гапҳои неконкретни асос надоранд, ку дар ютуб мебирояд. Ман як чизтон мегум, блогер кие? Ман шуморо оз мефаҳмонам ки блогер ба манфиати худаш агар набоша ҳамун гапу кор ку гап намезана. Ира фаромӯш накунед. Касе мега Мариам касе мега ки намеспорӣ ку хато мекуна. Барое ки налога бояд биспорӣ, қарз кунӣ бояд биспорӣ. Надошта бошиам бояд пайдо кунӣ биспорӣ. Наспорӣ месӯза. Ҳам вақти ФМС мерем бо ҳамҷа шуморо мефаҳмонам ё ки мақсад мегӯяндтон ки агар як рӯз бигзара патентон бекора мешавад. Кадоме мега ки наспоред вай хатоай. Спорида бошӣ беҳтарин кардӣ. Касе наспоридай хатоай. Ҳамин сарам як сар бида дина бид як бародар занда ки ака меган ки дар ютуб наспорем чӣ гап мешавад? Наспорӣ месӯза. Конечно дуруға. Раҳмат Осиябону, худо нигаҳбон боша. Конечно дуруға. Агар мегум ку ҳар як блогере ки наворҳои хуб меброра ва агар ба манфиати худаш набоша вай намеброра. Фикр дар гӯштон хушрӯ бигирем ки ягон блогера дилаш намесӯза. Бар ягон таймову шумо дилаш намесӯза. Агар просмотр подписчик нагира ку дар ҳаёташ ӯ навора намекуна. Осиябону канали садои Абдулло да обуна шавед. Ман шуморо бо мегӯям ки ба манфиати худ шавед. Ҳо ман дорам. Барои ҳамақа мегӯям ки бародаро дирӯз як кас ман азам мега ки 5 нафар ё ки 8 нафар дар як хона як блогер мега ки ҳам хел гишнагӣ дар омадастанд. Дили дигари ҳамун одам биромадааста. Ҳамун гӯё ки ҳамун блогер уже тамом оби дидаш рехтеста, дилаш сӯхтеста. Айхе фикр намекунанд ки ӯ блогер я шайтонӣ кардеста. Мумкин бикушояд. Не, якими май дар роҳро намекушоянд. Карантина просто тамом мекунад, тамом. Осиябону наз намебинад. Бисёр ба духтари хушрӯай бароям изо мекаша ки боям кас чашмаш накунад. Бароям апай майрам спориди хуб кардӣ. Кадоме ки патентша спорид хуб кард. Як фикр накунед ки блогерҳо дилшон ба шумо месӯза ё ки ба манфиати шумо мекунад. Ягон кас ба манфиати шумо намекунад. Ҳама ба манфиати худаш мекунад. Ана кадоме ки мега ки ма мақсад навор мепартом. Одамое ки ба манфиати худшон намекунад вай наворҳои худшон нестанд. Вай видеои худшон нестанд. Ранги якду кӯдаки гуфти гапҳо агар рихшон бигем хато намекунем, кӯдакҳои рих мебироянд, 4 та Ҳоҷи Мирзоро дар каналшон мепартоянд, баъд мега ки намо аз барои худо мекунем. Монетизатсиямон как шуда мешавад. Охир аз барои худо кунем, пафтам ки мақсад чизе мепарто ҳунар ки наворҳои хита парто. Баъд ҳар ҷо навор мегиранд мепартоянд, баъд мо бачаҳои исломием, на канали мо исломия, акая рекламамон намекунем. Баъд мефаҳмонишон ки бародар хай ҳамин наворҳои худтон нестай. Мо реклама кунем шумо дар ҳеҷ фоида нестай. Каналтон месӯза. Дигар сар мекунанд. Шумо ита сар мекунанд ки шумо ҳамаи каналро дастгирӣ мекунем, мақсад исломиёро дастгирӣ намекунем. Барое ки канали исломиё каналҳои видеои худтон нестай. Я Ҳоҷи Мирзо 1000 та канал кушодагин. Эшони Нурдин 1000 та. Намеки Мавлавӣ 1000 та.
ҳаматонам кадомет ки бисмиллоҳро ёд гирифтем сразу ҳоҷи мирзо канал мекушоем. хиёл мекунем ки агар ҳамо ҳоҷи мирзоро партоем шумо дунё савоб мекунем. ӯ ҳоҷи мирзо ба худаш канали асос дора. мақсад мекунад навор мекунад дар ҳамон канали хичон мемонанд ки мардум ҳамонро паҳн кунад. шумо қадар дили гурда доред ӯ қадар мисол савоб гирифтем гирем паҳн кунем, яъне падилитса кунем, надузден ай канали як аз дигар дар канали хитон намонем. бародарҷон теҷа шӯр мо ҳеч ки ответ додагӣ нестем. Ответ чам наметем садқа ответ чам. мегӯям ку худаш ранг худаш мега саг лақидан мегира одам бараш рост мера. аҳамият наметӣ. Касе чизе мега намега аҳамият чо наметӣ. ана мо ҳеч кира ответ ҳам наметӣ. худаш ответ ча гирифтага. ака хони таҷик чӣ наиста ки ман хонам бародарҷон. таҷик ака яками май роӣ мекушоя. ман шуморо ҳозир гуфтам ки раҳо кушода намешавад. яками майда фақат карантин буд мешавад, яъне тамом мешавад, ба анҷом мерасад. номи канали че? Осиябоно. номи каналаш Осиябоно аст. баъд хари Сади Карим хай сос кадам агане спордум. беҳтарин кади спорди. хайна худат як бор фикр кӯ апа намеспордик месӯхт. баъд ин ҳамин блогерое ки шуморо гуфтанд ки наспорем, баъд вайшо мекунем ки чӣ ба ака мақсад менависед дар комментаро чӣ ба ака шумо ман гуфтем ки наспордем мо наспордем патен мо сӯхт. мега қонун алӣ шидага. хай ҳамо мақсад ҳеҷ маҳал вақте ки фарзанди вай бемора ҳеҷ маҳал ҳақ як каса намехӯрад. ай ман худам ҳаст кӯака худат ҳасте аваша точка ҳуй каде спорт всё мир точкаро ҳуй кардагиам кор даям чӣ ҳастак чун чӣ ҳастак яхе точкаро ҳуй кардем дар точка шиштагим кор даем ягон клем пленши роӣ ки тарафи таганс биёд таги мост точка дар рои шумка иншолло ки дар кор ҳастем. устом ҳамҷа ҳаст ремонт мекунам. инам хеле ами рости гап баъзеш баъд намефаҳманд нотуғрӣ мефаҳманд. як одам камтар гапи дурӯғ гуфт чихар ки хари ҷалод чарахпрахкан я ҳама дум биамура мегирам я блогер ки гапи дурӯғ гуфт патина наскурен ҳама дар канали мо обуна мешавад. раҳмат бародарҷон. спорт сила худо нигаҳбонат бошад. таганс ки ҳуй када не таганс ҳуй кадагӣ неста. ҳозир агар як навор кунӣ ки ҳамё дурӯғ мегӯям бо ҳар кадомеша як тараф мебурад як ақуратат мекунад пушаймон мешавад. беответ хуба акай ҳоҷӣ як хелдам аз садқаи ответ кунам. одам ки мисол нашносам вай одаман мақсад ба мардум шинос мекунем ҳама мешносам. ҳама мешносам. ассалому алайкум. Что он интересует, братан? Брат, мне пару штук этот кабель микро-USB. Обычный, недорогой. Недорогой, на 2 ампера. Хорошая цена, хорошее качество. Нормально цена, дешевле. Вот 2 штук, 300 рублей, по 150. Микро-USB. На 2 ампера рассчитано или как? Там сколько написано? В прошлый раз я взял, обратно я вам возвращал, если помните. Вот принесите возврат, если вам не подойдет. Нормально, хорошее. Написано здесь еще. Да, на 2. Ну пока вот эти с таким же ценом вот тот и 2 где, брат? 2 вот это да, USB там написано. Там же не 2 USB, а просто 2 миллиона.
И наушник, да? Наушник дорогой, недорогой, средний, для себя берешь. Хороший, да? Один раз покупай, хороший покупай. Все равно там ребенок долго там. А, для ребенка берете? Хорошо. Тогда вот 200 рублей пойдет, вроде. Нет, не для ребенка, там ребенок пойдет все равно. 200 рублей пойдет, если 50 Нормально считаешь? Тоже. Конечно, очень хороший. Можешь проверить, послушайте. Хорошие, я плохие, вам не даю ничего. Вы уже постоянный клиент старый. Губернатор уже разрешил работать. Да, да, Сегодня только. да. Не сегодня только, а Я увидел, принял решение. сегодня, да, решил. Да. Салам алейкум. Здравствуйте. Телефон ремонт. Есть пройдем, вот обращайтесь к окну. Ремонт телефон 100. Яки благодарю. Макаса. Не работает? Не работает. Марьям, номер канал чай. Марьям, номер канал чай. Вот не. Билет фрукта намеша. Бега замзане, бега иншалла тугриш мекунам. Номрои мара бигӣ, бега замзан рекламата мекушам. Салом алейкум дӯстон. Ва алейкум ассалом. Зинда бошем. Ман гуфтам хастай ки ҳамин Нет, канал брат, это не пойдет. не пойдет, я тебе еще другой там тогда. Это как радио играет. Я понял, вам еще там хорошо. Я просто за 500 хотел, чтобы чисто для тебя качественный есть. Если надо, я могу дать. Если нет, будет это тоже нормально. Послушайте, это тоже нормально. Если хотите, по 500 рублей для вас. Есть хорошие, оригинальные. Не дубликат какой-то, а оригинал. Кайда? Хуй меша. گپ نیست مردم عمرش نمیم انشالله نصیب خدا خواهد بعد 30 معلوم میشه چی گپ میشه Поставь спокойно оба проиграй. Это хорошо. А тоже 500 рублей. Вообще-то конкретно возьмем. Конкретно, я тебе не обманываю. Это наушник вообще-то конкретно. Даже 450 есть и 500 есть. Они оригинальные почти. Какой хотите, я сам могу открыть. Ладно, брат, вот это я посмотрим. Вот это или то? Это? Сейчас открою. Посмотрите, потом Сим-карту нужна. Сим-карта что? Ну, на телефон. Вам сим-карта нужен, да? Да. Какой сим-карта вам нужен? Блин, ну не знаю, который хороший будет. Для какого По оператора? всей России, что ли? МТС есть по всей России. Блин, МТС вот стоит, сейчас Есть. вообще не работает. Есть Мегафон как? Мегафон тоже есть. Мегафон нормально работает? Да, еще Билайн есть хороший. Билайн есть, Билайн есть. Мегафон. Мегафон тоже вообще-то классно. Он Да, по всему Мегафон. России Мегафон тоже. хорошо. У него тариф, да, хороший, да? Или как? Там тариф, там сколько там, Ну, 400 смотри, рублей. нужно вот в каждой области, чтобы не было такого, чтобы разный тариф. Нет, у Мегафона один тариф по всему России. Ну, по всей России. Ну, давай мегафон. Деньги можно сразу на него здесь будет положить? У нас нет, у нас платежа не работает. Не работает? А сколько на Нет, него сейчас будет? 400 рублей.
На нем есть. Не, на нем На сколько нее есть? ничего нету. Ноль. 50 рублей покупаешь без баланса. Потом 400 рублей положишь по всему России, там 600 рублей. На воде закинуть можно, положишь. Связной. Или через Сбербанк. Через Сбербанк или связной. Йота есть еще. Теле2 не хотите? Теле2 Теле2 как работает? тоже по Нормально России. работает? По России есть, да, вообще классно. Теле2 тоже пустой. Там для вашего тарифа это пустой называется. Ну я понял. Потому что вы уже тариф, который хотите, чтобы у вас было все внутри. Таких вот, только вот мегафон. Ну, все там пустые можно. Если по Екатеринбургу, они все может вот так работают. Ну, ладно. Мегафон. Паспорт с собой? Сейчас у меня здесь. А кто что еще назад? А? Нет. Сколько сегодня? 500 и 200. Здесь посмотрите. Сколько сейчас получился? 700 рублей. Так, на 200 еще есть наушники? Да, есть. Сейчас я вам еще дам. Посмотрите. Ага. Все хорошо. Вот, смотри, красиво. Как забрать ему сессию? Güzel, güzel, hadi. Надо? Tamam. Вот, где шамит? Ay uçtu. Дополнительный? Evet, aynen. Kartlar da. Да, вот такие. Что можно здесь, наверное? Сейчас я другой. А, вот они есть. Мегафон вам нужен, да? Да, мегафон. Номер будете выбирать или любой пойдет? Выбирается. Что пойдет, а игра? Можно ваш? Мегафон нормальный, да? Ну да. Онлайн работаете экзамен? Онлайн, да, кунамонда зарядно не что, зарядно не Номером at git номером farklı tanıyorsun tamam. Номером da tanıyorsun farklı tamam. Он Сбербанк онлайн адрес? Сбербанк онлайн адрес? Doğru, doğru zarядно buldum. Bir kız zarядно. Mal özmesi. Номер сам? Не знаю, номер что стоит? 50 рублей. 50 рублей. Внутри перебивали, да? Hazır o bilgiler. У вас там веков стало, я за вами не понял. Сейчас? Да, мы же не знали, куда ехать. Поэтому начали право, лево. Да, веков стало, распределили, я вас сзади. Да, я понял. На 3 стали.
Также на Москву ехать, сказать, что я в Москву. Такая. Живу с 9 лет.